салом дӯстон, Лионел Месси ҷоизаи ҳаштуми туби тиллоро мегирад. Месси ба қатори номзадони асосии туби тилло баргашт. маросими ҷоизаспории бонуфстарин ҷоизаи инфиродӣ 3 октябр дар назар аст. айни замон сегонаи беҳтаринҳо нашр шуданд. дар байни онҳо номи Лео мақоми хос дорад. мо аз аввалинҳо шуда мухлисони Мессиро ба муносибати ҳаштумин ҷоизаи туби тиллоӣ пеш аз муддат табрик гуфта видеои имрӯзаро оғоз мекунем. лайки қимотбои худро гузоред ва то охир моро ҳамроҳӣ кунед. дӯстон, футболи бошгоҳӣ камакак ба танаффус рафт, аммо бозиҳои мунтахабҳо намемонанд ки мо зиқ шавем. Португалия бо сарварии Роналдо ба меҳмонии Словакия меравад, а Украинаро бозии мушкил бо Англия интизор аст. чӣ гуна сурпризҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд? тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Лионел Месси соли 2022 дар байни номзадони ҷоизаи туби тиллоӣ набуд. мавсими гузашта дар карьераи Лео мавсими бад арзёбӣ шуд. ҳарчанд аз ҷиҳати омор Месси бозии бад надошт. Криштиану Роналдо бошад соли гузашта дар байни номзадон қарор дошт, вале имсол ҷоизаро ҳама дар дасти Месси мебинад. охир ӯ айни замон ҳам голзаниро идома медиҳад. дар бозии марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон Месси аз зарбаи ҷаримавӣ гол зад. ин 65-мин голи Лео аз зарбаҳои ҷаримавӣ буда, аз ин ҳисоб ӯ бо Бекхем баробар шуд. Роналдо аз чунин вазъиятҳо танҳо 60 гол дорад. Лео бори 19-ум ба ин рӯйхати беҳтаринҳо шомил мешавад. Роналдо бошад имсол дар байни номзадон аввалин маротиба пас аз соли 2003 нест. Лео имконияти гирифтани туби тиллои ҳаштумро дорад. дар ин сурат ӯ аз Криштиану 3 дона бештар хоҳад дошт. бо назардошти сину сол Криш дигар имконияти гирифтани ҷоизаи асосии инфиродиро дар футболи бузург нахоҳад дошт ва аз Месси дур мемонад. тавре ба мо маълум аст туби тиллоро шурӯъ аз соли гузашта на барои як соли тақвимӣ, балки барои натиҷаҳои як мавсим медиҳанд. новобаста ба шармандагии Месси ва собиқ ҳамдастагонаш аз ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо бозингари аргентинӣ барои ҷоизаҳои дигар соҳиби туби тилло шуда метавонад. гап сари ҷоми ҷаҳон меравад. қаҳрамони дар ҷоми ҷаҳон маънои сарбаландии як миллату давлат аст ки халқи як мулкро дар сари ҷаҳон ва боло аз дигарон мемонад. новобаста аз ҳамаи гапу сару садо ва сатҳи бозиҳо ҷоми ҷаҳон на танҳо дар футбол, балки дар томи варзиш мақому манзилату мартабаи баландтаринро дорост. аз ин лиҳоз барои ин мусобиқа ва қаҳрамонӣ дар он туби тиллоро бо эҳтимоли ғолиб маъз Месси мегирад. ӯ дар чемпионати ҷаҳон аз рӯи системаи гол ҷамъи паст 10 имтиёз гирифт. чунин натиҷаро танҳо Марадона ва Пеле доштанд. метавон аз ҳозир мухлисони Мессиро бо гирифтани туби тилло табрик кард ё ҳоло барвақт аст? магар Холланд имконияти аз ӯ гузаштан дорад? фикрҳои шуморо дар комментария интизорам. дастаи Ал-Иттифоқ ки дар он Стивен Ҷеррард ба ҳайси сармураббии кору фаъолият мебарад, аз Премер-лигаи Англия футболбози нав гирифт. ин Демараи Грей мебошад. футболбози ямайкагӣ бо нархи 9 миллион евро ба Арабистони Саудӣ гузариш намуд. ӯ 27 сол дошта дар канори чапи ҳамла ва нимҳимоя бозӣ мекунад. ҳамчунин дар канори ростам ин футболбоз метавонад ба майдон ояд. ин аз тактика ва фалсафаи бозӣ вобаста хоҳад буд. барои Ҷеррард ин бозингар дар канори мувофиқ ва сабқи бозии худаш лозим аст, яъне ӯ дар канори чап ба майдон оварда мешавад. Ал-Иттифоқ хати ниҳмояро аз собиқ бозингарони Премер-лига қавӣ намуд. дар канори чап бозингари тезсуръат ба Ҷеррард лозим буд. Демара Грей чӣ дар Лестер ва чӣ пас аз он дар Эвертон маҳорати хуби тақвият бахшидани ҳамлаҳоро нишон дод. мушкили ӯ нобарқарор ва ноустувор буданаш аст. ӯ дар як бозӣ беҳтарин бошад, дар 5 бозӣ минбаъда нопадид мешавад. Ал-Иттифоқ бо вингери 27-сола то тобистони соли 2026 шартномаи ҳамкорӣ баст. Николя Пепе карьераи худро дар дастаи Трабзонспори Туркия идома медиҳад. Фабрицио Романо ин хабарро аллакай here we go гуфт, яъне то ба амалшавии он танҳо 1% кор мондааст. тибқи хабарҳои ин сарчашмаи бо эътимод бозингари фаронсавӣ дар соатҳои наздик аз муоинаи тиббӣ гузашта қарордоди ҳамкорӣ ба имзо мерасонад. шартномаи Николя то тобистони соли 2024 амал хоҳад кард. қабл аз гуфтушунид бо Трабзонспор, дастаи Арсенал ки Пепе марбут ба ин тим аст, бо клуби дигари Турсия Бешикташ дар бораи гузариши футболбози фаронсавиву кодиюварӣ суҳбат мекард. Бешикташ дар ниҳоят дастаи шаҳри Лондонро дар масъалаи нарху наво розӣ карда натавонист.
трабзонспор ҳамин мушкили бешикташро пай бурда дарҳол аз паи пепе шуд. Ба онҳо муяссар гардид ки ин вингерро ба сафи худ ҷалб кунанд. Имрӯзу аз муоинаи тиббӣ гузашта бозингари ин клуби Туркия мешавад. Замони пепе бо арзиши калон ба Арсенал оварда шуд, аммо мавқеи худро пайдо накард. мавсими гузаштаро Николя дар аренда дар дастаи Ницца гузаронд. дар 19 бозӣ пепе 6 голро ба номаш сабт намуд. мавсими имсолаи Лигаи Чемпионҳои Осиё барои мухлисони тоҷик ситораборон хоҳад буд. Роналду, Мане, Талиска ба Душанбе меоянд, аммо пеш аз ҳамаи онҳо футболбози бразилӣ, ситораи тобони футболи ҷаҳон, собиқ бозингари дастаҳои Эспаньол, Интер, Ливерпул, Барселона, Бавария ва дар ниҳоят Астон Вилла ба Душанбе меояд. Инам бошад ҷоизадори Лигаи Чемпионҳои Аврупо дар ҳайати Бавария Филиппи Каутино мебошад. Агар Роналдуро моҳи декабр мо интизор бошем, пас Каутино моро ба интизоршавӣ водор намекунад. Аллакай 19 сентябр Филиппи ба Душанбе меояд. мағзи масъала ин аст ки Филиппи Каутино бо дастаи Алдуҳайл шартномаи ҳамкорӣ баст. Алдуҳайл бошад бо Истиқлол дар як гурӯҳ аст. бозии ин дастаҳо рӯзи 19 сентябр баргузоршавиаш дар назар аст. Алдуҳайл аллакай барои омадани Каутино аз ҷониби Тоҷикистон раводид ва ё визаро дархост кардааст. Ин маънои онро дорад ки Филиппе бо эҳтимоли ғолиб бо ҳамдастагони дигари худ ба Душанбе меояд. дастаи охироне ки дар он Каутино ҳунарнамоӣ кард Астон Вилла буд. дар ин клуб ҳам пас аз бозгашт ба Премер-лигаи Англия мавқеи худро пайдо накард. марҳилаи дурахшонтарини карьераи худро бозингари бразилӣ дар Ливерпул гузаронд. клуб аз фурӯхтани ӯ ба Барселона бурди калон кард, чунки бо пули ӯ Бекер ва Ван Декро гирифтанд. ин ба чӣ овард гуфтан шарт нест, ҳамаи мо медонем. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.